Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависен ва ай ҳама беҳтараш бовар карда билет мехарен. Ай ҳаматон миннатдорум. Дар ин видео мехостам нарх навои билети ҳавопаймо ай Москва ба Тоҷикистон ва ай Тоҷикистон ба Москвара шумода бирасонам. Шаҳрҳоеро ки намегем, масалан дигар шаҳрҳои Россия, Питер ёки Самара ёки бигем Екатеринбург, номерҳое ки мемонам шумо метавонед телефон кунед, нарх навора пурсен, дар WhatsApp нависен ва бигем тариқи электронӣ ба дили пур метавонед ки харидорӣ кунед. Ва ҳамчунин дар ин номерҳое ки мемонам барои регистратсия Москва ёки Московская област метавонед ки муроҷиат кунед. Хоб, пешай мавзӯъро сар кардам, бигем нафарҳое ки видео маҳбубшон мешавад ёки бигем видео фоидаовар боша касида дар канал обуна шавед, беҳтарин мешавад. Ай ҳаматон миннатдор мешем. Мехонем нархҳои билета. Москва душанбе моҳи апрел ай 9500 то 11000 рубл ки дар инҷа мо ҳама авиакомпанияро дар назар дорем. Мақсад Somon Air, Ural, Ютер ҳамаша дар назар дорем. Душанбе Москва моҳи апрел ай 22000 рубл то 28000 рубл. Нафарҳое ки бигем ай Тоҷикистон омаданиан, масалан возможности надоранд ки дар ин нархҳо билет бихаранд, метавонед дар ҳамин номерҳо пурсен. Номери бародареро рӯӣ мекунем ки ба автобус меёра арзонтар ёки шумода мешавад. Мақсад вариантҳои арзонтар ки через клуб ёки через Хуҷанд ёки пересадка кати ай Тоҷикистон омадан бигирен, ай прямой рейс ай душанбе ба Москва да бигем арзонтар меғалта. Москва душанбе моҳи май ай 9500 рубл то 15000 рубл. Душанбе Москва моҳи май ай 24000 рубл то 29000 рубл. Моҳи апрел Москва клуб ай 6000 рубл то 8500 рубл. Чели ки мақсад видеои пеша тамошо мекардем, клуб 5-5,500 да мегирифтем, вале бигем наздики ид кишидест, ай мардумам зиёд мерава, уже билетҳо қимат шидан мегирад. Яъне Москва клуб моҳи апрел ай 6000 то 8500, клуб Москва моҳи апрел ай 20000 рубл то 25000 рубл. Моҳи май Москва клуб ай 6500 рубл то 9000 рубл. Клуб Москва ай 22000 рубл то 25000 рубл. Москва Хуҷанд моҳи апрел ай 7500 рубл то 9500 рубл. Хуҷанд Москва моҳи апрел ай 18500 то 23000 рубл. Моҳи май Москва Хуҷанд ай 9000 рубл то 10500 рубл. Хуҷанд Москва ай 18000 рубл то 25000 рубл моҳи май. Хоб, Москва Бохтар моҳи апрел ай 6500 рубл то 10000 рубл. Бохтар Москва моҳи апрел ай 22500 то 26000 рубл. Моҳи май Москва Бохтар ай 6500 рубл то 20000 рубл. Бохтар Москва ай 24000 рубл то 26000 рубл. Хоб, ҳамин қадар маълумот, видеоро зиёд намекунем. Саволҳо боша метавонед дар комментария нависен, пурсен ва ба дили пур бигем билетам харидорӣ кунен. Хоб, боқӣ паноҳи Аллоҳ. Ай ҳаматон миннатдорам. Барои дастгирӣ барои ҳамаш бошем.